анаи хобгоҳи ҳамин шоколадни заводе ки мо дар борааш навор кардагем. бародари азиз, анаи хобгоҳа бинед чӣ хел тоза, озода, ҳоҷатхона дорад, мисол ҳамаш дар дарунаш. анаи бинед чӣ хел тоза, озода, мисол. бародари азиз, номерои Акои Сафаралӣ дар зери навор мешавад. чӣ хеле ки гуфта гузаштем, шоколадни завод, корхона, город Жуговский под Москва. салому алайкум падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали Мову Шумо, канали Фикри Шумо. канали Фикри Шумо мисли ҳарвақта дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. шиори канали Фикри Шумо ҳар шаб зи худат бипурс, агар ту мардӣ, имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ. гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар куру карат нуқта нагири мардӣ. мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигири мардӣ. бояд мард бошем, дастгири якдигар бошем, дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободи як ҳамватан, ободи ватани азизамон Тоҷикистон бошем. иншоалло обод мешавем. бародарои шаҳри Москва, хоҳаро, модаро, касое ки бедокументам ҳастед, шаҳри Москва, город Жуговский под Москва, як бародари қадрдони мо, хело инсони накӯкор, мо ин одама хело аз кӯдакӣ мешиносем, ҳамдиёр ҳастем. Акои Сафаралӣ дар хизмати шумо ҳастанд. номерои Алберт, ҳамкори ин кас, худашон номерошон ватсапашон дар зер навор мешавад. бародаре ки патент доред, официально хоб мехоҳед ки кор кунед, патентоно месупоранд. ҷои хобаш аддуши душой, ҷои тозекак, ҷои мақсад фасон дар зер навор мешавад, тамошо мекунед. бародари азиз, бекор нашинед. Акои Сафаралӣ дар ватсапашон нависед ё Алберт ба занг занед. касое ки Русия нағз медонед, Алберт ба занг бизанед. касое ки тоҷикӣ мисол суҳбат карда мехоҳед, Акои Сафаралӣ дар ватсапашон. дар куҷое ки бошед телефон кунед, худохоҳад раҳ барои шумо нишон метиҳанд, чӣ хел омадан дар кор, ҷои хобаш ҳаст, питаниаш ҳаст. касое ки официально мехоҳед, патент доред, документ доред, документотонам пулаша метиҳанд. шаҳри Екатеринбург мо дар хизмати шумо ҳастем. касое ки бекор ҳастед, номерои ман дар зер навор мешавад. инчунин авиакасса мо 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. хоҳаро ки телефон кардаги буданд, уборчиса гуфтаги буданд, мана уборчисиам ташкил кардем, фасовкаам ҳаст барои хоҳаро 2000 ва барои бародаро хлебзавод ҳаст. бародари азиз, занги шумо интизор ҳастам. касое ки дар Челябинскам ҳастед, кор ҳаст. бародари азиз, асос бародари Москва хеле мана бисёр занг мезадан. обязательно бародари азиз, биёед ҳамин навора падилиста кунем. шояд як хоҳар, шояд як бародар ба ҷои кор таъмин мешавад. иншоалло ин садақаи ҷория аст. дар фикри якдигар бошем, иншоалло пеш меравем. канали Фикри Шумо мисли ҳар вақта дар фикри шумо ҳастем. ҳамин навора падилиста кунед, боқӣ дар амони алло бошед, худатонро эҳтиёт кунед, дуогии якдигар бошем, дуогии ватан модар бошем. ассалому алайкум.